ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам ва подписчикони ҳамешаги ютуб канали мо Насим ТЖ. Дӯстон, подписчикҳо рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. имрӯз дӯстони азиз навор кардем навори мошинҳои фурӯшӣ 11 эълон баҳри шумо дар канали Насим ТЖ. нархи навори имрӯза дӯстони азиз аз 12000 сомонӣ оғоз мешавад. ва агар шумо инчунин мошинҳои фурӯшӣ ёки хонаҳои фурӯшӣ ягон техникаву аппарат ягон маҳсулот барои реклама барои фурӯхтан дошта бошед, пас дар WhatsApp 911 32 43 ва 44 дӯстон дар ҳамаи рақамҳо WhatsApp, имо, Telegram дорем. дар тамос боред, суратошак, видеошро рой кунед. худо хоҳад мо дар навори оянда дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram дар ҳамаи сайтҳо реклама мекунем. бо хости худо фурӯхта медиҳем. лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед. дӯстони азиз, аввалин эълони мо дар навори имрӯза Lada Priora фурӯшӣ ҳастад. соли баромад 2007 сол, мотор объём 1.6, коробкаш механик, сӯзишвориш, бензини холи хади ҳаракат мекунад. мошини гуфтага дӯстони азиз дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. мотор, коробка, ходовой соз. тадари пеш электропакет кор мекунад. қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ. нархи мошин 22500 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, харидори ане бошад, боз гуфтагаи савдо муомила мешавад. мошинчаи молодёжин ҳолаташ хуб, яъне ки кузовуш тозаҳака дидесин дар навор 22500 сомонӣ. харидори ане бошад, гуфтагаи боз камтарак аз пеш савдо муомила мешавад. дар рақамҳои рӯйкарда муроҷиат кунед, маълумоти пурра ва аниқашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, Hyundai Avanti фурӯшӣ ҳастад. соли баромад 2010, мотор 1.6, коробкаш автоматик, сӯзишвориш гибрид, яъне ки ҳам ба газ, ҳам ба гибрид хади ҳаракат мекунад. краскаш сабсафед, кузовуш тоза, аз учёт синемат калаи номерҳош дӯстон транзитай. ва Avanti қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 68000 сомониш мегӯяд. харидори ане бошад, боз камтарак аз наздик савдо мешавад. дискҳои 5 мотор, коробка соз гуфтагай. хоб даро электропакет мошина хайд дар намо дестем ки дар чӣ хели ҳолат қарор дорад. 68 дар рақамҳои рекламда 921 10 10 90 қади занг мезанед. Opel Vectra B дуti дӯстон дар кузови седан, солаш 1996, мотор объём 1.6, коробкаш механика, сӯзишворият бензин газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. мотор, коробка, ходовой соз. хоб қарор дорад дар шаҳри Бохта, пешини Афғонтепа. нархи мошин 28000 сомониш мегӯяд. утилизатсия дорад, ҳуҷҷатҳои соҳанат ба анҷом расидаги. дар рақамҳои рекламда муроҷиат кунед, 904 64 11 11 қади занг мезанед. дӯстони азиз, гуфтан аввал ки хоҳиш мекунем пешакӣ ба ягон касе ягон сум забор накунед. то рафта мошини арзонӣ дида баъдан бихаред иншоалло. дӯстони азиз, чорумин мошини фурӯшиён Mercedes S-класс мебошад. соли баромад 2010 сол, мотор 2.4, коробкаш автоматика, сӯзишвориш бензини холи хади ҳаракат мекунад. мошин дӯстон дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотор, коробка, ходовой соз гуфтагиак, мултирул, обогрев сидени, кондитсионер кор мекунад. нархш дӯстон бениҳоят арзон. хоб дискҳои престижни балонаш 80%, кузовуш тоза қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 1 сола пурра ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ тайёр аст. нархи мошин 69700 сомониш мегӯяд. харидори ане бошед, боз камтарак савдо муомила мешавад. дар рақамҳои рӯйкарда метавонед дар тамос бороед. Toyota Corolla 1 бо нархи 60000 сомонӣ дар шаҳри Бохтар қарор дорад. соли баромад 2006 сол, мотор 1.5, коробкаш механика, бензин газ кор мекунад. краскаш сабсафеда дӯстони азиз, ҳолати бениҳоят хуб. мотор, коробка, ходовой соз. коробкаш механик, бензин газ гуфтем кор мекунад.
кузоваш умуман кор надорад. Дар шаҳри Бохтар пешина Қурғонтепа намуда мебошад. Нархи мошин 60,000 сомонӣ. дар рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед, маълумоти пурра ва аниқашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, агар шумо инчунин мошинаи фурӯшӣ ёки хонаҳои фурӯшӣ ягон техника ва аппарат хулоса барои реклама чизе ки доред, пас дар WhatsApp роҳед. мо дар навори оянда реклама карда фурӯхта медиҳем. 6 июли мо дӯстони азиз, марҳамат, балечикҳои Mercedes замҷо ҳастем. Mercedes сечаи объёмни соли баромадаш 1998 сол, объёмни тоза гуфтагай. خب موتور ده коробка механика, сӯзишвориаш бензин газ кор мекунад. Мошин лук ҳам дорад, монитори Android, кузоваш тоза, даруншам мақсад дар наводи дидесен ки чӣ хел тозаки фасонай. 4 баллони пачка, краскаш серебристни, газ бензин гуфтем кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 49000 сомониш мегӯяд. харидори ане бошед, боз гуфтагай савдо муомила мешавад. дар рақамҳои 970 92 41 14 қади занг бизанед, маълумоти пурра ва аниқашон аз худашон пурсон шавед. сечка дӯсторо лайкро бизанед, дар канали мо подписатсия кунед. раҳмат барои дастгириятон. дӯстони азиз, Toyota Prius-и фурӯшӣ ҳастай. соли баромадаш 2009, мотор 1.8, коробкаш автоматик, сӯзишвориш гибрид. хоб дар 100 километр мегӯянд ки 5 литр расход шудааст. краскаш сабсафед, 2009 сол, мотор 1.8 гуфтем. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 76000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, нафароне ки Toyota Prius мехостед, марҳамат, бо нархи дастрас, ҳолати бениҳоят хуб, дар рақамҳои рӯи экран 988 65 63 90 қадам муроҷиат кунед. маълумоти пурра ва аниқтарашон аз худашон пурсон шавед. дӯстон, нафароне ки Opel-и арзон мехостед, марҳам барои яъне ки дастрӯзкунӣ Opel Astra дар кузови седантон ёфтем бо нархи 12000 сомонӣ. соли баромадаш 1993 сол, мотор 1.6. ин ҳолати чашёш бинед ки мақсад чашёш гуфтаги ки мақсад варид надорад. қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Нав. нархи седан, дӯстони азиз, 12000 сомонӣ. ҳуҷҷатҳои солонааш бучлига утилизатсия надорад. аз учёт синемат кардаги номерош транзит. нархи мошин 12000 сомонӣ. кам тарафи дигар боз аз наздик гуфтаги дӯстон савдо муомила мешавад. дар рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед, маълумоти пурра ва аниқашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, дигари эълони мо Chevrolet Spark ҳастай. соли баромадаш 2014 сол, яъне ки истеҳсоли Корея. мотор 1 холи, коробкаш автоматик, сӯзишвориш бензини холи. мошини айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин дӯстон 58000 сомонӣ. балнош размери 14. мошин 14, ҳолаташ хуб, бениҳоят хуб. мақсад печка кондисионер мултирули яктарафа дорад, коробкаш автоматик. нархи мошин гуфтем 58000 сомонӣ. қарор дорад дар Душанбе. дар рақамҳои рӯи экран 909 10 52 52 қадам метавонед занг бизанед. дигари эълони мо дӯстони азиз, Opel Vectra Beton ёфтем, яъне ки дути 96 сол, мотор 1.6, коробкаш механикаи, бензин газ кор мекунад. краскаш серебрисни, бамперои пешарқиб, яъне ки кузоваш кор дорад. документҳои солонааш ба анҷом расидагӣ ва қарор дорад ин мошин дӯстон дар ноҳияи Данғара. нархша 23000 сомониш мегӯяд. харидори ане бошед, аз наздик гуфтаги савдо мешавад. илтимос беҳуда занг назанед, ба телефон қади савдо накунед. дар ноҳияи Данғара гуфтем 96 сол, бо нархи 23 фурӯхта мешавад. дар рақамҳои рӯи экранда метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, инак ин охирон эълон дар навори имрӯза. Toyota Corolla Day фурӯшӣ ҳастай. соли баромадаш 2010, мотор 1.6, коробкаш автоматикаи, сӯзишвориш бензини холи. аз учёт синемат кардаги номерҳош транзит.
яксола пурра ҳуҷҷат дорад. Утилизатсия кардагӣ тайёр аст. Красткаш сабсафед 10 моилият тонировка дорад дӯстон. Қобияти дисковой 5 ҳолаташ хуб, балонашам пачка ҳастанд. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Монитори Android дорад. Нархи мошин 76000 сомониш мегӯяд. Дар рақамҳои рӯи экран метавонед занг бизанед. Навод дӯстон ба анҷом расид. Боқӣ сарбаланд бошед. Худованд нигоҳбонду бошад.